чанд рӯзи охир дар расонаҳо мавзӯи шираи камол сару садоҳои зиёд ба миён овард. гӯё дар назди ҷамъияти саҳмии пӯшидаи Фароз мардуми зиёде ҷамъ омада дар ин хусус норозигӣ баён намуданд. воқеият чист? мехостем атрофи ҳамин мавзӯъ равшанӣ андозед. дар ҳақиқат шаҳрвандон назди бинои корхона ҷамъ омаданд бо сабабе ки мо таи 10 рӯз аст тавассути шабакаҳои телевизионӣ барои ҷамъоварии шираи камол ҳамчун мутахассис шаҳрвандонро даъват намудем ва хостем ба сами шаҳрвандон расонем шарту талаботҳои кориро. Бо сабабе ки шаҳрвандон зиёд буданд ва имконияти тамоми шарту талаботҳоро ба онҳо фаҳмонда дода нашуд, бетартибона шаҳрвандон дар баробари худ саволҳоро додан гирифтанд ва имкони тамоми шарту талаботҳоро фаҳмонда дода натавонистем. ҳамзамон бояд қайд намоем ки дар байни ҷамъ омадагон нафароне буданд ки ба монанди миёнаравҳо намехостанд ки бевосита мо бо шаҳрвандон деҳқононе ки ба ҷамъоварии шираи камол машғуланд ба онҳо шартнома бандем ва ба худи онҳо маблағҳо ва музди маоше ки дар назар дошта шудааст ба онҳо расонем. Чунки худи миёнаравҳо аслан бевосита қаблан маблағҳоро мегирифтанд ва ҷамъоварӣ мекарданд ба худи ҳамун деҳқон, ба худи шаҳрвандоне ки мутахассисоне ки ба ҷамъоварӣ машғул ҳастанд ҳамун маблағ намерасид ва таи чанд вақт аст ки худи шикоятҳо ҳам аз шаҳрвандон мерасид, ба назар мерасид ки худи ҳам миёнаравҳо ин маблағҳоро ба онҳо дастрас намекунанд ва тамоми шартҳои кориро ба онҳо муҳайё намекунанд. мутаассифона баъзе аз агентиҳои иттилоотии хабарӣ дар сомонаҳои интернетӣ маълумоти мазкурро, ҷамъомади мазкурро ҳамчун як гирди ҳамоӣ баҳодиҳӣ карданд ки албатта ин асли воқеӣ надорад. ташаккур. шираи камол чӣ гуна гиёҳ аст ва барои чӣ онро истифода мебаранд? худи шираи камол аслан гирем агар ин як намуди гиёҳ аст ва барои ҳазми хӯрок ва умуман барои фаъолияти кори меъда фоидабахш аст. аслан истеъмолкунандагони шираи камол мардуми Ҳиндустон мебошанд ва онро дар хӯриш ва дигар хӯрокҳо истифода мебаранд. мегуфтед ки дар Тоҷикистон шираи камол дар куҷо мерӯяд ва ба ҷамъоварии он киҳо машғуланд? аслан ин гиёҳ дар ҷануби ҷумҳурӣ ва баъзе ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ мерӯяд. ҷамъоварии шираи камол тибқи иҷозатнома амалӣ карда мешавад. ҳар шахс метавонад ба ин намуди фаъолият шурӯъ кунад бо шарте ки парвариш, коркард ва пардохтҳои ҳатмӣ ба буҷаро дар шакли пардохтҳои экологӣ амалӣ намояд. оё ширкати шумо ҳам ба ҷамъоварии шираи камол машғул аст? бале, ширкати мо 10 сол пеш ба ҷамъоварии шираи камол машғул шуд. мутахассисони Ҳиндустон ба ин намуди гиёҳ таваҷҷӯҳ зоҳир намуданд ва мо бо мутахассисони Ҳиндустон ҳамкориро оғоз намудем. аз хоҷагии ҷангал, заминҳои бекорхобида, талу теппаҳое ки он ҷо чарогоҳ буду танҳо алаф мерӯид ба иҷора гирифтем ва аз соли 2008 сар карда мо дар заминҳои худамон парвариши шираи камолро бо хараҷотҳои зиёд баромадем то шумораи ин гиёҳи шифобахшро зиёд намоем ва ҳамасола шурӯъ аз моҳи июн то сентябр онро ҷамъоварӣ мекунем. баъди ҷамъоварӣ маҳсулоти хумро бо маҳлулҳои махсус дар корхонаҳои ширкат коркард мекунем ва баъд онро содирот менамоем. мо ҳам ба мисоли дигар хоҷагидорҳои пахтакор ва зироаткорӣ ҳастем ки ба кормандон ниёз дорем ва ҳар нафаре ки мехоҳад ҳамкорӣ кунад бо онҳо ҳамкорӣ мекунем ва шахсе ки намехоҳад барои ҳамкорӣ кардан маҷбур намесозем. шаҳрвандоне ки ба ҷамъоварии шираи камол машғул мешаванд чӣ гуна имтиёзҳо дода мешавад? барои шахсоне ки дар ҷамъоварии шираи камол саҳм мегиранд барои онҳо хурду хӯрок 3 вақт, сару либос ва дигар шароитҳои кориро муҳайё мекунем ва тибқи шартномаи дуҷониба ба ҳаҷми кори кардаашон маблағ медиҳем.
фаъолияти мо шаффоф аст ва ҳар коре ки мекунем дар чорчӯбаи қонун аст. мақсади асосии мо заминҳои бекорхобидаро дуруст истифода бурда шумораи ин гиёҳи шифобахшро зиёд намоем ва аз ин ҳисоб мардумро бо ҷойи корӣ таъмин намуда буҷаи давлатро ғанӣ гардонем.